Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC299 Дастин Порье кам кард ва боз як маротиба дигар нишон дод ки ӯ яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни сабук дар ҷаҳон аст. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм канали мо тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳозир бошад мо барои шумо суханхои Дастин Порьеро аз дохили октагон баъди муҳориба ва реакцияи Ислам Махачевро дар ин ғалаба омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворо оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ма бо ғолиб Дастин Порье. Дастин, чӣ гуна баромад, чӣ гуна муҳориба, чӣ гуна имконият. намедонам, ин шахс маро каме зад, ба замин афтонд. дар охир ма ӯро афтондам. пеш аз ин ма ба ӯ чанд зарбаи хуб задам, аммо ӯ хеле сахт аст. лекин маҳз ҳамин ба ту барои ин ҷанг мотиватсия дод. маҳз барои ҳамин ин ҷанги хатарнок буд. ту довталаби топи ин дивизионӣ ва ту ба ҷанг зидди шери ҷавон ва гурусна баромадӣ. маҳз барои чунин ҷангҳо одамон туро дӯст медоранд. барое ки ту ин ҷангро қабул кардӣ. дар ҳоле ки ту яке аз топҳои дивизионӣ, ту аз муҳорибаи унвонӣ дур нестӣ, лекин ту қарор баровардӣ ва бо ҷанговари ҷавон ҷангидӣ. бале, ман ин ҷангро қабул кардам барои оне ки ӯ 5 рақиби охирони худро фавран шикаст дод. ӯ ҳоло на он қадар машҳур аст, ӯ ба боло рафта истодааст, аммо ӯ 5 касро пайдарҳам шикаст дод. ӯ хатарнок аст, ҳар як ғалабаи худро фавран ба даст овардааст ва боз ӯ ҳеҷ вақт таслим намешавад. ман ин чизро дидам вақте ки ӯ бо дӯсти ман ҷангид ва ман гуфтам ки ман бояд ин ҷангро қабул кунам, чунки ман ин бозиро эҳтиром мекунам. эди Альварес дар Даллас ба ман имконият дод вақте ки ӯ чемпиони пешина буд, аммо бошам на ӯ ба боло рафта истода будам. барои ҳамин ман ин корро такрор кардам. ҷои худро ҳимоя кун. беҳтаринҳо дар ҷаҳонӣ. биё такроран тамошо мекунем. ба экрани калон назар кун. ту ӯро дар вақти даромад бо ин аперкоди беҳтарин қапидӣ, аммо ӯ фишор карданро идома дод ва дар баъзе лаҳзаҳои ҷанг ту гардани ӯро гирифта усул гузаронидан мехостӣ. бале, ман ин корро бас намекунам. ҳатто кунҷи ту ба ту гуфтанд ки бас аст аз пушти усул шудам. ман бас намекунам. гӯш кун. ин зарбаи дасти рости ту ки муҳорибаро ба анҷом расонд, ин яке аз беҳтарин зарбаҳои дасти росте ҳаст ки мо дар ин октагон дидаем. зарбаи бениҳоят хуб ва баъд боз як зарбаи дасти рост. абдулазиз бо Дастин Порье вохӯрда ба ӯ гуфт ки сендениро шикаст де ва бо Ислам моҳи июн муҳориба гузарон. Дастин бошад дар ҷавоб гуфт ки рафтем, биё ин корро ташкил мекунем. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.